дар вилояти Суғд аз аввали мавсими ҷамъоварии пахта то имрӯз 20260 тонна ҳосил ҷамъоварӣ шуд, ки ин 15.4% нақшаи дурнаморо ташкил медиҳад. Дар ин бора имрӯз 15 сентябр аз сараёсти кишоварзии вилоят ба пресс-тиҷӣ иттилоъ доданд. Тибқи маълумоти масъулин, соли равон дар умум дар майдони 49245 гектар пахта кишт карда шудааст. Бояд гуфт, ки ҷамъоварии ҳосили пахта аз охири моҳи август оғоз шуда ҳамарӯза ҳашарчиёну деҳқонони вилоят беш аз 2000 тонна ҳосилро ҷамъоварӣ карда ба хирмани давлат месупоранд. Иттилоъ дода шуд, ки аз ҳама шаҳру ноҳияҳои пешсаф дар мавсими имсола ин ноҳияи Масчоҳ, Сипитамин, Конибодом ва Ҷаббор Расулов мебошад. Гуфта мешавад, ки дар умум дар вилояти Суғд 7 шаҳру навоҳии пахтакор мавҷуд аст. Бино ба маълумоти масъулини сараёсти кишоварзӣ, истеҳсоли дурнамои имсолаи пахта 131300 тонна мебошад. Масъулин гуфтанд, ки бо истифода аз боду ҳавои мусоид ният доранд, ки нақшаро беталаф ва саривақт иҷро кунанд.